ва худо хоҳад боз ида мегзаронем. яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шӯрои уламо яъне ки рӯзи 4 апрел ин қарор аллакай тасдиқ шид, тасдиқ ва муқаррар шидагист. ӯ нафарҳо 420 сомонӣ месупоранд. духтури дандон дар шаҳри Москва ҳама намуди дарди дандонро муолиҷа мекунанд. ҳатман аз номи мо гап занед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гиромиқадр, оиди иди фитр мо имрӯз видео мекунем ва ба шумо камтар маълумот метиҳем. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. тамошобинони азизу гиромиқадр, аввалан ба ҳамаи шумо омади иди саиди фитра муборакбод гуфтанем. чӣ хеле ки хитон медонед, мисол бинед дар як дам вақт гузашт, рамазонам буд шидестай ва худо хоҳад боз ида мегзаронем. ва оиди санаи ид кай баргузор мешавад, кай муқаррар шидагист, ҳозир ба шумо мефаҳмонем, касое ки оли мумкин хабардор набошанд. имсол дар ҷумҳурии Тоҷикистон иди фитр 10 апрел муқаррар мешавад. яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шӯрои уламо рӯзи 4 апрел дар қароре гуфт, тибқи ҳисоби илмӣ ва бар асоси хулоса ба чунин натиҷа расиданд. яъне ки рӯзи 4 апрел ин қарор аллакай тасдиқ шид аз ҷониби шӯрои уламои ҷумҳурии Тоҷикистон ки иди саиди фитр дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 10 апрел баргузор мешавад. гуфта мешавад ки намози ид бошад дар масҷидҳои ҷумҳурии Тоҷикистон соати 6:30 баргузор мешавад ва оиди супоридани фитри рӯза, закот ва дигар чизоро ҳозир камтарак маълумотҳоро мерасонем ки аз ҷониби шӯрои уламои ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ ва муқаррар шидагист. яъне ки садақаи фитр бар сари ҳар як кас фитри рӯза 7 сомонӣ. касоне ки имкони рӯзагирӣ надоранд, бо ягон сабаби беморӣ ё дигар чизое ки имконият надоранд рӯза бигиранд, ӯ нафарҳо 420 сомонӣ месупоранд. ва нисоби закот барои имсол нафарҳое ки 35275 сомонӣ мақсад дороӣ доранд, аз ҳамин қадар маблағ бояд ки 880 сомон закот бисупоранд. чӣ қадаре ки маблағ зиёд шид, ҳамонро ҳисоб мекунанд ва 880 сомонӣ мақсад супоридан мегиранд, сари 35275 сомонӣ. хоб, тамошобинони азизу гиромиқадр, мо хостем ки ҳамин информатсияро ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. як бори дигар ба ҳаматон мегӯм ки ба иди саиди фитр омадаш муборактон бошад ва худованд кунад ки боз садҳо иди дигар ба тани солим ва зиндаву сарбаланд ида ҷашн мегирем. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.